оператори мобилии Анор тахфиф эълон кард. Он барои сокинони вилояти Суғд чун пешниҳоди махсус таҳия шуда, муштариёни нав метавонанд тарофаи Диёр-Панҷоҳро бо тахфифи 50% пайваст кунанд. Сокини ноҳияи Масҷоҳ Садриддин Бобохонов аз ин ширкат симкорт харидорӣ намуд. Ман омадам панҷшанбе корамба омадам. Дидам симкарта ман ба расо маъқул шуд. Барои он ки мо ба қулай дастрас ҳамин. ширкати Анор маҳз барои сокинони вилояти Суғд як тарифи беҳтаринро ташкил намудааст ки бо ном Диёр-50 бо тахфифи 50%, яъне ҳамагӣ бо нархи 25 сомонӣ муштариён метавонанд ки соҳиби 8000 мегабайт интернет ва 600 дақиқаро дар дохили ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ба ҳама сотивии компания занг зада метавонанд. ин беҳтарин тахфиф аст барои сокинони вилояти Суғд ва ҳама тавсия медиҳанд ки аз ширкати Анор харидорӣ намоянд. тарофаи Диёр-50ро муштариёни нави оператори мобилии Анор метавонанд давоми 6 моҳ аз алоқа бо нисфи нарх истифода баранд, яъне маблағи тарофа дар як моҳ ҳамагӣ 25 сомониро ташкил медиҳад. Шурӯъ аз моҳи ҳафтум пардохти абонентии муқаррарӣ дар як моҳ 50 сомонӣ ситонида мешавад. тарофаи нав бо ном Диёр-50 бо тахфиф 50% ки дар дарунаш 8000 мегабайт рӯзона метиҳад, аз 12 шаб то 7 саъра бепул интернети бемаҳдуд ва 600 минут ба ҳамаи операторони ҷумҳурии Тоҷикистон пешкаш мекунад. Инчунин агар шумо 8000 мегабайтона истифода бареду агар тамом шуда монад, агар шумо метавонед опсияи иловагиро пайваст намуда ҳамагӣ бо 7 сомонӣ 1000 мегабайтро пайваст карда метавонед. муштариёни ширкати мазкур метавонанд опсияҳои иловагии Диёр плюс 100 дақиқа ба самтҳои дигар дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо арзиши 5 сомонӣ ё Диёр плюс 1000 мегабайт трафики интернетро бо нархи 7 сомонӣ пайваст намоянд. Ин тарофа барои муштариёни суғдӣ имконият медиҳад ки бо нархи дастрас харидорӣ намоянд. Дар дохили шабака зангҳо бемаҳдуд буда 600 дақиқа ба самтҳои дигар дар ҷумҳурии Тоҷикистон дастрас мебошад ки онро дар дохили ҷумҳурӣ истифода мебаранд. мақсади оператори мобилии Анор ин пешниҳоди нархҳои дастрас ва хизматрасониҳои дастрас ба муштариён мебошад. гузориши Манзура Бахтиёрзода, Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.